то шавад рост раҳат ростназар бояд шуд, то ҷаҳондида шавӣ аҳли сафар бояд шуд. дастгире ба ҷаҳони гузарон гар хоҳӣ, дасти эҳсон як дастнигар бояд шуд. мекунӣ ҷиддӣ саховат ба дилу дасти кушод, аҳли дӯстон бо ту мефахранду дилҳо ҳама шод. ту ҳалимию каримию раҳими бар мо, сояи лутфи худо аз сари ту дур мабод. хоксорию накӯхислату хайрандешӣ, ба сафи аҳли саховат қадаме дар пешӣ. сухани чанд бигӯему қаноат кардем, ҳарчанд бас кунемат ки ту аз сад бешӣ, аз сад бешӣ. ассалому алайкум дӯстони азиз, бовар кунед дини я навор тамошо кардам, бисёр хурсанд шудам. бо ташаббуси соҳибкори ҷавон, соҳибкори ватандӯст исмоили маҳмадзоир дар деҳоти ғалоободи деҳаи меҳнатободи ноҳияи Хӯросон, ки дар он ҷо 610 оила зиндагӣ мекунанд, оби нӯшокӣ гузаронидаанд. ки то имрӯз дар деҳаи меҳнатобод 4000 аҳолӣ аз оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд. биёед дӯстони азиз, ҳамакаса даст ба дуо мебардорем ки сафи чунин соҳибкорони ватандӯст дар ватани мо зиёд шаванд. дар амони худо бошем.